салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон навори имрӯза аз духтаро абая ва платья двойкои новинка ҳама борои качества бомба борои дубайст ки духтаро навор мекунем марҳамат карда бинем. ё бори наван духтаро нархошон 1200 сомон буд, ҳозир 1000 сомон шудаге. Байни двойко ҳаста ё шарф дорана тройка духтаро ё чанде и сете ки сете аввало ки дута 600 сомона и дута духтаро 600 сомони нархи донаша каси оптови 10-15 мегира барои савдо мегира бояд чи арзон мекунам. Баъд духтаракони абаям 1000 сомонай ҳозир 700 сомон кадаги оз май наздик нишон мечем марҳамат карда бинем. ина духтаро нигоҳ кунем манекен даста румол дорад, шарф дорад, шарф дорад ва намхели абая 700 сомони да ҳама ҷо 1000 сомонай духтаро и бор тоза дубайст ки 700 сомон кардагиан. инаш чи и 600 ишчи 600 сомон духтаро не тройка ҳай бо ниҷада 700 сомон анаи абая ҳай качи курташ румолш духтаро суруға духтаро бозори корвон сеюм блок магазини 110 ё чанди 600 сомон духтаро абая шарф дорад нигоҳ шарф чай ремен чай курта шай хайни абая шай духтарако нигоҳ кунед аҷоибот фасон ям ҳама 600 я ҳама 600 сомон духтаро дадига нуқтаи савдо дагин 700-800 сомон даиҷа духтаро 600 сомон тройка карочи борои дубая качествашон аҷоибот хушрӯай на духтаро доставка ба ҳама ҷо доран метонем ватсапшон да нависен бо отдельни сурати тоқа мепардон то анамҷара 600 сомони ба духтарако даиҷа ва ё ҳастан и абая соб мешавад платьё ҳаста духтаро арабский нигоҳ кунед оверсайз то размери 64 пуша мешавад ҳам хеле кушодай духтаро нигоҳ кунед да ҳама ҷо 800 сомоне даҷа расветкош аст ҳозир чанд сомон кадаги 800 сомон будаги духтаро ҳозир 450 сомон кадаги нигоҳ кунед расветкош аст сери молочни чомнасимни баъд бирӯза дорад бо малина дорад хулоса чандта расветка дорад размер меша ай стандарт размере ай 50 пуш метавонад духтаро то 62 пушор бипушан оверсайз кушоди калонака ё чи и платьёшон духтарако туркия да расветка дорад нигоҳ кунед 350 сомон духтарако ҳозир ман ба вай нишон метем анхиқа пенда бо нигоҳ кунед материалшон духтарако ипекай 350 сомон диди аҷоибот фасон наҷада бо платьёи дига намудош ҳаста ҳозиршам нишон метем марҳамат карда бинем инош чанд сомони духтарако некрте арабгл 350 сомон платья готови размеро ҳаста то ай 48-56 а то 60 размер буда ям 350 сомон куртай тайёр то материал мехарем медузанем духтаро ай байни семо мегзар куртай тайёра мегирем да як рӯз мепӯшем байни паплинакошон ҳаста қаламфатгалако ирам аҷоибот хушрӯ 300 сомон духтарако нигоҳ кунем туркиян духтарако аз атласчошон нишон метем куртапоча бинен аҷоибот фасонак ҷада расветкош ҳаста ё чанди 180 сомон духтаро ихам ай пеш материалш мулоима кушра леонай духтаро материалаш нархшон беҳад арзон 150 сомон 180 сомон нархи донаша каси ай 10 та зиёд мегира бо як чак арзон мекунад оптон мехардаги да арзон мекунад духтаро и болоа баё чанди 1400 кадома ин ёш 1000 сомони духтаро тройкаш 1400 сомон да ҳама ҷоя 1400 будаги 1200 кадагиан духтаро хайёра нишон додем ниёрам бори новинкан духтаро се намуд ё чанди бо 600 сомон духтаро тройка куртай абая ҳай ваяй бад румолшкати духтаро хайда ҷа бо платьёшон ҳастай чанд намуд дига нархошон сар меша ай чанд сом то чанд сом буд ай чанд сом то чанд сом платьё не ё ҳамаш распродажа духтаро платьё 350 сомон 150 сомон када як бор ятата нишон чени хайшан расветкоша ина духтаро 150 сомон доставка низ духтарако доран метонем биён ай бозор бо дигарошон нишон чен метонем биён ай бозор ай наздик бинен сеюм блок тарафи пажарка духтаро чандум дарвоза меша сеюм блокай сеюм дарвоза сеюм блок духтаро магазини 110 касе нафаҳмид маълумоти бештар ай ватсапшон мегирад ина духтаро куртое ки 350 сомон буд ҳозир 150 сомон кадагиан
Necə də bisiyor xeyli bir. Na Dubaisk papilina koşunam da çıxıq şurada lavdomanan. Iyorum hamçinin 150 сом. 150 сомон размирош ҳаст духтаро. Ино аммо 600 сомона я абая сиё. Ино духтаро нигоҳ кунед абая хушругиша 600 сомон духтаро. Ха хулос вибр карон марҳамат метавонед дар WhatsApp савдогар наси. Ани материалш ҳам хушра салқин мегира духтарако. Расветкош кати. Дубайск абая. Баъд духтарако ҷада абаяҳои балхшон ҳастай балхҳои тоза дубайски ё чандям? 1000 сомон духтаракони абаяҳошон айдидин. Шарфам дорам ба духтаро. Размиро ҳаст, расветгош наминае.